мара ду нафар кашола карда ба подвал бурдан ҳамчун хар барин ма аллакай почоҳом аз кор мондак мара ларзаам гирифт рости шихали гуфта 15 суткатра маҳкам мекунем ти хоин телефономай дастум зада гирифтан ман гуфтам ба кадом асос дар куҷои қонуномадагие ки шумо бо зан ихали рафтор кунед ки гуфтам ту зан нестӣ ту худозадаи ту иғвогари гирифта мега ҳечи бало назадаира дуруға кардеса спектакл кардестай гирифта мара бурдан ба подвал дар омадем тақрибан 15-20 занҳо духтаро будан баъд ба мо гуфтанд ки занакои хушрӯ хутона чида ихе печонден нафасотон намегира и чи яфтин либосотона иҷа шумода на афғонистонай на эрон биравен гум шавен афғонистон ё эрон баъд ихали либосотона пӯшен види шаҳри моро вайрон кардем гуфта мо отчёт месупорем ки чанд нафар кашидем сатрошона ба ҳама расид ба ман надодан гуфтанд ки тамом шуд ман гуфтум хай шуморам агар мисол модару вай дошта бошен состоянии мара бидонен ки ман чӣ хел шидам ман ба овози баланд гуфтум ки зад худозада гуфтум касе зади гуфтум дастакот чӣ кана ки баъд и духтари ман нишон дод ҳамура нишон дод ӯ гуфт ки ман назадум ман гуфтум ту зада бошӣ илоҳи накам дастакот чӣ кана гуфтум овозон маҳкам шид